салом тамошобинон, пешакӣ гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи ин видеои ки ман каналама гузоштасиям ҳамаш аз моҳи август. Мо аз 1 август то 30 август тоҷикистон анда будем, ӯзбекистон ба рафтем, хулас ки отпуск анда будем ва анакнун вақтам шуд ки ин видеоя ҳамаша кам монтаж када каналам ба ҳамчун архиви оилавӣ гузорам. ҳозир мо инҷанда аз тоҷикистон ӯзбекистон ба рафтосим. мо ҳамихе план каштек будем ки мошин ки мерим гуфта то границаи мошин ки омдим бинем ки ҷудо ҳам очередь бисёр мошинами пеши граница ва партофтим парковка мондиму пиёда гузаштосим ин тарафаш такси заказ када хонаи очамба мебуравим 2-3 рӯз ӯзбекистонанда мегардим кӯҳба мерим чарм мезаним Тошкент центр ба мерим бо мо бошед. тамошобинон мо инҷа хонаи очамба омдим. ҳама меҳмоно омдагӣ гуфта омадан, тағомно холамино омдан, ҳама мо шиштем. хонаи очам гуфта ман ин модарашона оча мегӯм. ин хонаи очаи бобогим, хонаи тағом. ҳар сол ки ман тоҷикистон биём ҳаминҷа мебиём. бо як бор гулои очама ман видео кунам гуфтаи будам. соли гузаштаам ҳамихе видео када каналам ба партофтаи будам. ҳар бор ки бинам ҳавасам мебиёд. анакнун 2-3 рӯз ҳаминҷа ва мо худо хоҳад фардо кӯҳба мерим. кӯдако хурсанд. инҷа тоҷикистон ба нигоҳ када камтар ҳавош салқинтар. салом тамошобинон, толи якчанд моҳ аст ки ман дар компанияи Фиберлик кор мекунам ва аллакай чанд маротиба маош ҳам гирифтам ва зина ба зина боло рафта истодам. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки ҳар яки занҳои тоҷик аз ӯҳдаи ҳамин кор мебароянд. занҳои азиз, агар хоҳед ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб ва соҳиби тӯҳфаҳои хуб гардед, марҳамат ба ҳамон рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед нависед. фаҳмонидан, роҳи корро гуфтан, омӯзонидан ҳамаи ин бепул. ин аллакай дуюм рӯз тамошобинон мо имрӯз план каштем ки кӯҳба рафта дам гирем гуфтем. хешо гуфтанд ки ҳамин мобайни кӯҳба ҳамихел сои вай мегузарад тоза чашма оби чашмаи хунук оби кӯҳӣ мешад ку ҳамина пешаш ба ҳамихел домодих бо ин сохтагӣ тапчану бассейну ҳамихел чизош ҳаст гуфтанд. мо қариб наздик шудем. амба гуфтем ҳамҷа рафта як рӯз то бегоҳа дам гирем ва боду ҳавои тозаи кӯҳа нафас кашем. мо мана якта тапчан мегӯдем беседка мегӯдем чиза мамхе снимат кадим уже обед кадим ҳама обозеб рафтагӣ ин вай балонои бачаҳо хонум пухтагӣ будем авқотамоя хӯрдим. инҷа жилету анҷом панҷом авқот ҳама чиза мо истодааст. мана инҷа ҳамихел пур ҳамихелак беседкаҳои руст. инҷаш ошхонааш мана хел природа кӯҳ. ҳамихел таги кӯва сои бурафтагӣ ҳамун соя пешаш ба ҳамихел ҷои дам мегирифтагӣ сохтагӣ. мана ин кӯҳҳо сои буфромдагӣ сони мепартой
Mana این بسین است. بسینش منم خیلی بسینش کلام. آبش لیک خنک چون که اینجا آبی تازه گذاشته میشه. از سایش نشان میدم سای های. آبی وایده آبی کویا درنش. من خیلی کوه. اینجا از یک تا درختی سیب بوده. سیده حواسم اومد. بالانده من خیلی جای دو جایی دامه گرفتگی. من اینجا درختی سیب. Astia, جمل سنگ بومایده می؟ جمل دیگه؟ سیبش بینتان چه زور سیب کدگی. اینجا وای میدان والیبال. کنی یاسمین؟ مراد جان یاسمین کنی؟ دوامش کراچی قوت همه خیلی اینجا قوت کوه هم داده. مگه همه طرف کوه. مراد جان привет. من همه خیلی ها سایبه آبی تازه همه خیلی وای میگذارم. قوت کوه آبش از سکین فرون که اینجا سنگ بوده است. منه آبی تازه چشمه آبی بسین هم همین به خنک برای که من همین آبی تازه گذاشته میستد. منه آبش ها ده داجی آبی میخودگی ده اختی آب با حواسی آدمی زاد میبید. هم خیلی قوتی کوکی عمده گذاشته رفتگی با قوتی کوه. من اینجا دومیکا دورنشانده یک بار بسینش که بوده است. یک سوتکش میم خیلیش $100 بوده است. مراد جانم دوست یاسمین کداته یاسمین یاسمین خوب بگیر شده است. ساعت 5 بیگانه شد. از دیگه Позорный кадр шут Назанова. Вот так, молодец. Еще как умеешь?
Еще могу пешком. мо ҷудоям да маназ гирифтим природава анакнун бегоҳ шуд бурафтосим хонава. Попробуй крем. Крем попробовать? Озер. Это кто тебе купил? Тетя Вова. Это подарок? Мама, попробуй. А ты попробовал? Да. Какая красота! Ясмин, попробуй крем. Ясмин, ты видела? Что? Вкусно? А мама что там? Мам, попробуй крем у машины. Красный. Вкусно, вкусно. Смотри. Хелеки мегоянд отпуск от души шудост. мо омадим аз коҳ дам гирифтим, тортоя хӯрдим, ужин кардиму боз берим ба чағ задан биромдим. кӯдаконам хеле аттраксиононда дамгирон чағ зада гаштааст. мо фақат тамошобин пагоҳ худохоҳад плано калон тошкан мерим ва бисёр ҷои зебои чағ мезанем, ҳаракат мекунам, шумо ба нишон диҳам. раҳмат барои тамошо. хайр то видеои оянда. کشته یارم